зодрӯз муборак, умра ки дароз шава. Зодрӯза Питер дадиди, Тоҷикистон да надида. 5000 километр дурӣ, ай падару модар, ту да уҷа гузарондасти, да иҷа ёру бародар. Тоти болой да сархона бин, модара хирсандиша, 20 май ҷашни бисолагиша. И ҳама шай бимонест, ай битақдирай, ина 20 майай, зодрӯзи умарай, зодрӯзи бародармай, ҳамуе ки ғарибидай. Зодрӯз муборак бирати ма, ина се-чор мисра, ай ҳаёти ардумона. Э ғарибӣ ки ҷо бурдӣ, ай ма бародарма, э ғарибӣ ки ҷо бурдӣ, бародарои баробарма. ҳамуе ки 11 сол якҷоя калон шидем охирда, ҳамамон ҷудо шидем. Ки ҷо шиду давраи кӯдакии мактабӣ, вақтҳои якҷоягӣ, давраҳои катагӣ, давраҳое ки фаромӯш намешанд аз зиндагӣ. Не ки баъди думи ҳаёта, баъди 11 ки мора ҷудомон кард и ҳаёти ғарибӣ. 11 сол дая парта шиштем, ҳозир боша ҷудоем, дая дас охирон парта би ҷои нишастмон. Мату ҳоҷи акбар, хуршеди майдаакмон, чақчақ мекардем дар дарсҳои муаллимомон. Ана давр, ана вақтҳое ки набуд ғам, ӯ давраҳо ба ханда мегзашт, да ҳар ҷои шитагимон. Я тарафи дилм да пеши очамай, я тарафш да ғарибӣ, ки дилм гум мезана ба ёди умари хуршед. ё ғарибои дигарӣ, шабама ҷамай, да болои кӯча, шумо ду тана сене бародарои ма. Фикр карда зиқ мешам, да аҳволи шумо, да ғарибӣ чӣ аҳвол даене шербачаҳо. Э зиндагӣ бурдишона, ғарибӣ гирифти ҷавонишона. Э тақдир ҷудо карди айёри ҷонӣ, хам карди қоматшона. Яхел ғарибо солҳои дароз ғарибу, ба мурдан қарибанд, ай оғӯши модару меҳри фарзанд бенасибанд. Занг зада меган, ёд кардем очама, ҳам гирьяву хандаҳои бачама. Э ғарибӣ лаънат ба ту, надидиян рагардониҳои бачашона, лихтакбозию дадагӯиҳои духтарчашона. Э хеши табор, тана накне ночашона, бе падар гуфта наранҷонем бачашона. Э ҳамватанои дурай ватан, зиқ нашен Аллоҳ нигаҳбонтонай. Талоши шумо барои як бурданонай, касе озори ғариб дар бедилу беимонай. Э модаро, дуо кунем дуои шумо доруу дармонай. ғарибӣ надора роҳати ҷон, биарзиш як солай, дили мада ҳамеша як саволай. Чӣ да ватан ёри дӯст бисёру, да ғарибӣ бародарат, ай ту безорай. Э дунёи бевафо, ғарибӣ диқа бераҳмай, фарқ надора ки ту любой хелмешкасай. ай ҳама ҷидод мекуна, ай падару модар, ай машуқат, ё оилаву бародар. И чӣ хели ҳаётай, ки мора дура якдигар кард. Гузаштагу рӯзо мегзара, и рӯзорам ире бахшида ба ту, ё ҳамсинфои дигарам. зодрӯз муборак, умра ки дароз шава. Зодрӯза Питер дадиди, Тоҷикистон да надида. 5000 километр дурӣ, ай падару модар, ту да уҷа гузарондасти, да иҷа ёру бародар. Тоти болой да сархона бин, модара хирсандиша, 20 май ҷашни бисолагиша. И ҳама шай бимонест, ай битақдирай, ина 20 майай, зодрӯзи умарай, зодрӯзи